салом дӯстон, айни замон дар назди беморхонаи марказии шаҳри Исор қарор дорем. Аз ин тараф маркази шаҳри Исор вокзал, аз ин тараф бошад беморхонаи марказӣ. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. Аз раҳи калон то хонаи тақрибан 150 метр. ман ҳамин хона бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзамон иборат аз 7 сотиқ замин, аз 7 сотиқ зиёдтар аз дӯстони гиромӣ ҳавлии калон мебошад ва боз як хубии дигари ин ҳавлӣ дар он аст ки ба пурраги чоркунҷа мебошад дӯстони азиз. бинои истиқоматӣ дар даруни ин бино 3 ҳуҷраи истиқоматӣ аст дӯстони азиз ва дар ин тараф боз ҳоҷатхона бо ҳаммом ва ошхона низ ҳаст. дар наздикии ин ҳавлӣ ҳама чизҳо дар кӯрӣ қарор дорад. мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, беморхонаи марказӣ дар назди ҳавлӣ қарор дорад дӯстони азиз. худи ҳавлиам наздикии роҳи калонда ҷойгир мебошад. хулас минтақаи беҳтарин ва наздикии раи калон. нархи ҳавлӣ бошад $52,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Dom TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад дӯстони гиромӣ, тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон. дигар қурбҳоро мо танҳо барои фаҳмидани шумо мебарем дӯстони азиз. ин ҳавлиро метавонед харидорӣ карда тамошобинони гиромӣ. бинои асосиро чапа кунеду дар ин ҷо як ҳавлии нав созед, як бинои нав бардоред, боғчаи зебо кунед дӯстони азиз. деворошам метавонед бардоред, дар ин тараф ҳам метавонед бино созед дӯстони азиз. хулас вариантҳо бисёр аст. чӣ хеле ки шумода маъқул аст, ҳамин гуна метавонед ҳавлиро бардоред. минтақаи беҳтарин, ҳам минтақаи хуб аст, ҳам ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад, наздикии роҳ, ҳама чизҳо дар кӯрӣ дар наздаш. сари як сотиқ замин тақрибан 82,000 сомонӣ мехалтад дӯстони азиз, ки ин нарх боз ҳам савдо мешавад. марҳамат, варианти беҳтаринро аз даст натиҳед. ва ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамаи 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.